як ҷаҳони дигар аст ба ман. бениҳоят ин яъне ки агар гӯям ин хобби буд, машғулияти дӯстдоштаи ман шудааст. бениҳоят дӯст медорам, сангро бениҳоят дӯст медорам. ҳар як зан, ҳар як модар дар зиндагӣ касбе, ҳамчун яъне ки як касбе ки бошад ки тамоми оила пазирад ва онро дастгирӣ кунад, бояд дошта бошад.